Нурулла Алиев бурду бохт айҷони беаллоҳ айдодар, вале ҳар касе дар вуҷудиш кибр надора, подошиш ғолибият ай иншааллоҳ. Мо меҳнати заҳмати тира дидостем, ки баҳри нафси худ не, баҳри миллати ватан ай. Орзуи ту дар арсаи байналмилалӣ хита реклама кардан не, балки парчама бардоштан ай. Тоҷики Тоҷикистона муаррифӣ кардан ай. Кулли мардуми худмонст ки дуогӯем ки ба ҳама орзуҳои некат бирасӣ. Ту бо UFC контракт бандӣ ва ҳарифта KFC рӯй кунад. Сабур бош. Ба эътисои промоушени машҳур ва бақувваттарини рӯи дунё ҳоли ки вай куҷо буданта мефаҳмад. Дар рагои ту хуни тоҷики тоза, хуни қаҳрамонов паҳлавонов давр мезанад. Аҷодаи пешгирифтат ай худ таърихи бузурге бумон ки фахр карда бигем и додари мо ай систери мазет мураввана дай и тоҷики тоҷдор ай. эҳтиромат мекунем. ташаккур ба ҳамо хонадоне ки калонат. бурдбориҳои комил ба ҷароҳат бардоштагон ва сабри ҷамил ба наздикони ҳалокгаштагон. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. ҳар ки дар ҳифзи ҳимояи ватан модар ҷон супурд, дар ҷиҳод буд, иншааллоҳ шаҳид шид. таърих гувоҳ ай ки мора модаромон ҷасуру далеру нотарсанд. ай аввал то ба охир паҳлавон тарбия кардану мекунанд. мо тарафдори ҷанг нестем, вале таслим шиданам кори мо нест. ҳамлаи номусулмонаву номардонаву ногаҳонаи қинғизо ба масҷиди деҳаи овчиқалачаи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров баъд ай эълон гардидани оташбас фаромӯш нахоҳад шуд ва бахшидаам нахоҳад шуд. ҳукмшон қатл ай. худшонам муаррифӣ карданд ки инсон нестанд, ҳашаротанд, яъне ки бикишишону бол нест. дар назди ҳавлии масҷид 10 тоҷик кушта шид. ҳама шаҳрванди оддии беозору безарар. дар ҳавлии хонаи худо бояд қатъиво переговор накунем, бояд аилав тоулавша шудгор кунем. ва пешво надорам, дошта бошанам кадом мирғай ки ягонташ гӯшиш намекунад. арзиши дар канори пешвои миллати мо будана надорад. и аз сари хунина мо оғоз накардем, бигзор мо ба итмом бирасонем мушак. бар ивази яке гирифтагишон 100 мегирем. сағирои худмонст ки ай тамоми кинҷи канори дунё паёма қабул карданд. даву лесои Россия 400 миллиона гур карда мешавад. 4 миллион чия? бори хахол мекунем, иш меравад. бовар кунем дар рӯи замин қинғиз намемонад. ҳаромзодаҳо мусафеди кампири зану кӯдак фақат киштагианд. ёзя навор мемонам, диққат кунем. салому алейкум. акойхонаами дуруст нест. саломтаза боме дуо кунедон сарчаком бudi духтарчам гузашта ҳама гузашта хонагомонларам дидам дидаком дуо кунед. дананг номустон мо кӯдакошона намекишем, мо падарошона мекишем ки кӯдакошон бе падар дуруст ба воя бирасанд.